Салом алейкум. Ман шаҳрванди ҳамин Ҷумҳурии Тоҷикистон Тошматов Сембой Сайфиддинович. Соли таваллудам 1975. Ҳамин истиқоматкунандаи ҳамин Чоркӯҳ, кӯчаи Бӯстон. Ҳамин марз ба мо зиндагӣ дорем. Чандин сол боз ҳамин даври Маҳкамов омада президент шудагишонада ҳамин заминоя вайкара додагӣ буданд. Ҳамин даври Маҳкамов эсен ободкорӣ кардем. Мана ҳамин сол омадагинда чандин сол боз байни тоҷику қирғиз муноқишаҳо хесост. Мо ҳамин сарҳад ба зиндагӣ дорем. Ҳамин сарҳаданда омада ин шаб соати 1:05 буд ки тирпаронӣ кардам. Аз тарафи қирғизҳо, аз тарафи тоҷикҳо ҳеҷ ки тир напаронда истодагӣ буд. Баъд аз он лӯлаке ки дар гаҳвора буд, чормаҳа лӯлака гирифтаму гаҳвора берун баромада келиндиму башконума роҳӣ кардам. Ҳаминҷо баромадем, ҳамунҷа якта девол ҳаст, айни ҳамсоя, айни ҳамсоя ки гузашта фордовара ваҳоя ҷобаҷо кунонда гашта омада мошинма гирифта поён ба ҳамон фаромадам. Тирпаронӣ чанд соат давом кард? Тирпаронӣ 1-2 соат давом кард. Асосан аз ҷониби қирғизҳо? Асосан аз ҷониби қирғизҳо. Ҳар бор ки биёнага ҳамин конфликт ҳаминҷо мешавад, ҳамин баромада омада тир мепаронанд. Оилама ҳаминҷо бо ман сел мекунам. Поён ба ки мо сари марзанда ҳастем, мо мардҳо ҳаминҷо меистему ҳимоя мекунем гуфта. Хуб, кӯдаконатон тарсиданд? Кӯдакҳо тарсиданд. Ҳамин ин шаб башконам гапа росташ, ҳамин рӯша лесон ки авози кӯдак набароду, ҳамон девол гузаронда, ана ҳамсоякити барем гуфта. Ана ҳамон ҳамсоякити гузаронда бурдам. Хуб, шумо дар марз зиндагӣ мекунед. Аксари вақт масалан ҷониби Қирғизистон аҳдшиканӣ мекарданд? Қонуншиканӣ мекунанд, аммо ҳозир ана боло ба баромада меистанд, боло поён ба мефурданд, гашта бо баромада меранд. Ҳама вақте ки ҳаминҷо ҳозир ҳамон 92 минтақаш канал, ҳамон минтақа эсм ба об гирифтагӣ. Даври Маҳкам президент омада ҳамонҷо об гирифта додагӣ буданд. Ҳамон ҳар боре ки биёнага ҳама мана ҳозир фасли баҳор шуда омсоз, фасли баҳоранда омада ҳамон минтақаи обша маҳкам карда меистанд. Баҳона қатъиян? Баҳона ки як ҷанг хезаду ҷӯш хезад гуфтам. Ба фикри шумо ҳамин ҷониби Қирғизистон ҳамин корҳое мекунад? Ҳозир ҳам суҳбат кардем ки мақсади асосшон мардума тарсондан, аз ҳамин ҷо гӯё ки шумо чӣ мардума тарсондану инҷа мардум яъне ки бироду бараваду замин ваҳо бимонад. Рӯҳияи мардум, шахсан рӯҳияи шумо дар ҳамин масъала чӣ фикр доред? Масалан аз ҳамин кор ҳамино мардуми мо метарсад? Мардуми мо наметарсад. Мардуми мо ҳамин шабам 20 нафар омада ҳаминҷа ба ҳамон поёна омада мо марзанда меистем, иҳота мекунем гуфтам омада ҳамонҷанда истодам. 20 нафар неки. Саломат бошед. Дӯстони азиз, мо бозам ана идома дода истодем. Ин сеюм манзили истиқоматӣ аз ҷониби сокинони ҷамоати деҳоти Чоркӯи шаҳри Исфара аст ки мо мебиёем ки ана ҳамон пайи тирҳое ки аз ҷониби Қирғизистон аҳдшиканона ва як бисёр ҳам як диққат ҷалбкунанда ва як боиси нигаронӣкунанда аст ки шоҳидон мегӯянд ки вақте ки ана ҳамин ҷониби Қирғизистон ба сӯи манзилҳои истиқоматии сокинони Тоҷикистон яъне аз яроқҳои оташфишон истифода мекарданд, мегӯяд ана ҳамон роҳбарошон буданд ки онҳоро мегуфтанд ки шумо накунед ҳамин коратона, яъне ана ҳамон истифодаи яроқҳои оташфишон манъ карда шавад, лекин онҳо ана ҳамон роҳбарои худшон ҳам гӯш намекарданд ва бо ҳар гуна баҳонаҳо мехоҳанд ки ана ҳамон рӯҳияи мардуми моро шикананд, як муноқишаро дар ана ҳамин ҷо ба вуҷуд оварда бошанд. Лекин бовар кунед, ин як ҷавонмардӣ, як рӯҳияи баланди ана ҳамин хусусан ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ ки дар ана ҳамин шаб ва мо имрӯз суҳбат карда истодаем ки мегӯянд ки ана ҳамин ҳадафҳо, ана ҳамин нақшаҳое ки ҷониби Қирғизистон кашидааст ки гӯё рӯҳияи моро мешиканад, гӯё ки мо ин ҷоро тарк кунем, ин замин замини аҷдодии мо аст, ин замин замине ки аз тӯли таърих мероси моли тоҷик буд ва ҳамин гуна мемонад ва мо дар ҳама ҳолат омода ҳастем ки барои ҳимояи марзу буми ватан омода бошем ва ана ҳамин хонаву дари худро, якпорчагии ватан, як ваҷаб замини Тоҷикистонро аз ин номардҳо, аз ин аҳдшиканҳо, аз ин нафароне ки имрӯз даст медиҳанд, пагоҳ паймон мешикананд, аз ана ҳаминҳо ҳимоя карда бошем. Мо бозам, дӯстони азиз, идома медиҳем ва аз ҳар як шумо хоҳиш мекунем, ки дар ана ҳамин лаҳзаҳое, ки имрӯз бисёрам як ҳассос аст, мо дар рӯбарӯ имрӯз мебинем, ки шояд дар акси мо ин қадар шумо дида наметавонед, лекин ҳоло ҳам ана ҳамин сарбозони қирғиз як позитсияи муайяни худро гирифтагӣ ҳастанд ва ҳар лаҳза имкон дорад, ки инҳо аз нақшаҳои разилонаи худ истифода кунанд. Ва мо бояд имрӯз ҳар кас аз рӯи тавони худаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ бояд исбот кунем, ки ҷониби Қирғизистон ҳамеша саркардаи анамин муноқишаҳои марзӣ ба ҳисоб меравад ва кӯшиш мекунад, ки доим анамин проблемаҳо дар сарҳад ба вуҷуд омада бошад. Ва дар баробари ба вуҷуд овардани ана ҳамин муаммоҳо боз ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷониби Тоҷикистонро гунаҳгор мекунанд. Лекин бубинед, ки асли воқеа чи аст. Ва мо бояд дар ана ҳамин лаҳзаҳо якҷову яктан бошему барои ҳимояи ҳамин ватанамон, барои ҳимояи якпорчагии ватани азизамон мо бояд кӯшиш кунем. Боқӣ, дӯстони азиз, саломат бошед. Мо боз ҳам фаъолияти худмона дар ана ҳамин минтақаҳо идома медиҳем.